олимпиадаи байналмилалӣ барои хонандагон ва донишҷӯён чорабинии сатҳи ҷаҳонӣ буда ҳамасола шумораи иштирокчиёнаш меафзояд. соли сипарӣ гардида дар ин олимпиада 74 даста аз 14 кишвари ҷаҳон аз ҷумла Россия, Қазоқистон, Ӯзбекистон, Тоҷикистон, Озарбойҷон, Туркия, Афғонистон ва Покистон иштирок намуда буданд. соли равон низ хонандагони бо маҳорати шаҳри Душанбе дар ин олимпиада, ки дар шаҳри Анталияи Туркия доир гашт, ширкат намуда соҳиби ҷойҳои ифтихорӣ гардид. хонандагонро дар фурудгоҳи байналмилалии Душанбе устодону наздиконашон пешвоз гирифтанд. 95 нафар ҷойи ифтихорӣ гирифтанд, 20 нафарашон ҷойи 1, яъне ки медали тилло, 28 нафарашон ҷойи 2 ва 47 нафарашон соҳиби сазовори ҷойи 3 гаштанд. Зиёда аз 4 давлат дар олимпиадаи мазкур иштирок варзиданд, ки хонандагон зиёда аз 1200 нафарро ташкил медод ва бештари ҷойҳои ифтихориро шаҳри Душанбе сазовор гардид. дар олимпиадаи 14-уми байналмилалӣ барои хонандагон ва донишҷӯён, ки дар шаҳри Анталия баргузор шуд, аз миёни хонандагони шаҳри Душанбе, ки теъдодашон 195 нафарро ташкил медоданд, 95 нафари онҳо сазовори медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ гардиданд. бояд қайд кард, ки хонандагон дар ин олимпиада бо забони русӣ дониши худро санҷиданд. ман Ромин Раҳимӣ, хонандаи синфи 11 Г литсеи инноватсионии Душанбе назди донишгоҳи технологии ҷумҳурии Тоҷикистон мебошам. аз 1 ноябри соли 2022 мо дар давлати Туркия дар шаҳри Анталия ҳузур доштем. дар он ҷо 14-умин олимпиадаи байналхалқии дониш баргузор гашт. ман дар он олимпиада дар номинатсияи 2 фан иштирок варзида ва сазовори ҷойҳои аввал гаштам дар фанҳои биология ва шахмат. Я Джалзада Азиза, ученица 11 класса школы номер 2 района Шахмансур. От своего лица и от лица всех участников 14-й международной олимпиады в Анталии хочу поблагодарить президента Республики Таджикистан Эмомали Рахмон и мэра города Рустама Эмомали за предоставленные нам условия. Мы рады, что смогли участвовать на олимпиаде международного уровня. Мы познали много нового и хочу призывать всех школьников, чтобы они тоже участвовали на олимпиадах, потому что олимпиады раскрывают наши таланты. олимпиада аз рӯи фанҳои забони англисӣ, математика, арифметикаи зеҳнӣ, забони русӣ, география, физика, химия, биология, таърихи умумӣ ва шахмот гузаронда шуд. хонандагони ноҳияи Исмоили Сомонии шаҳри Душанбе низ аз ҷумлаи фаъолони олимпиада буданд.